салом алейкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. дирӯз дар кӯхи Наврӯзи шаҳри Душанбе ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор гардид. ҳамоиш бо истиқболи расмии сарони давлатҳо ва роҳбарони ҳайатҳои кишварҳои аъзо аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз гардида, сипас дар ҷаласаи васеъ идома ёфт ки дар он масъалаҳои рӯзномаи ин ҳамоиш мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. дар хотимаи кори ҳамоиш эъломияи Душанбе қабул карда шуд ки фарогири ҳамгироии минбаъдаи давлатҳо дар доираи машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё мебошад. гузориши хабарнигорони мо. 15 июн дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё таҳти раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. барои иштирок дар кори ҳамоиши сатҳи байналмилалӣ сарони давлатҳо, ҳукуматҳо ва намояндагони волумақоми кишварҳои иштирокчӣ, роҳбарони ташкилоту созмонҳои байналмилалии нозир ва шарик дар кӯхи Наврӯз ба ҳам омаданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мизбони ин ҳамоиши сатҳи баланд, сарони давлатҳо ва ҳукуматҳо, раиси иҷроияи ҷумҳурии Исломии Афғонистон Абдуллоҳ Абдуллоҳ, сарвазири ҷумҳурии Озарбойҷон Наврӯз Исмоил Оғло Мамедов, сарвазири шоҳигарии Камбоҷа Хун Сен, ноиби президенти ҷумҳурии Ветнам хонум Данг Тхи Нгок Тхин, президенти ҷумҳурии халқии Бангладеш Муҳаммад Абдулҳамид, президенти ҷумҳурии демократии социалистии Шри-Ланка Майтрипала Сирисена, амири давлати Қатар Шайх Тамим ибни Ҳамад Олисонӣ, президенти ҷумҳурии Исломии Эрон Ҳасани Рӯҳонӣ, президенти ҷумҳурии Туркия Реҷеп Таyyip Эрдоган, президенти ҷумҳурии Қирғизистон Сооронбой Жээнбеков, президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев, президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев, президенти Федератсияи Россия Владимир Путин, раиси ҷумҳурии мардумии Чин Си Ҷинпин ва роҳбарони ташкилоту созмонҳои бонуфузи оламро гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. маросими аксбардории роҳбари кишвари мизбон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарони давлатҳо ва ҳайатҳо дар талорҳои Дидор ва Арранг сурат гирифт. макони асосии баргузории ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё толори пурнақшу нигори зарандуд интихоб гардид. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кори ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ оид ба тадбирҳои боварӣ дар Осиёро ки ин навбат таҳти раёсати Тоҷикистон сурат мегирад ифтитоҳ карда, ҳамаи иштирокчиёнро ба Тоҷикистон самимона хайрамақдам гуфтанд. пас аз суханронии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба натиҷаҳои раёсати ҷониби Тоҷикистон дар машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё, сарони давлатҳои аъзои машварат раиси ҷумҳурии мардумии Чин Си Ҷинпин, президенти Федератсияи Россия Владимир Путин, президенти ҷумҳурии халқии Бангладеш Муҳаммад Абдулҳамид, президенти ҷумҳурии Исломии Эрон Ҳасани Рӯҳонӣ, президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев, президенти ҷумҳурии Қирғизистон Сооронбой Жээнбеков, президенти ҷумҳурии демократии социалистии Шри-Ланка Майтрипала Сирисена, президенти ҷумҳурии Туркия Реҷеп Таyyip Эрдоган, президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев, раиси иҷроияи ҷумҳурии Исломии Афғонистон Абдуллоҳ Абдуллоҳ, сарвазири ҷумҳурии Озарбойҷон Наврӯз Исмоил Оғло Мамедов, сарвазири шоҳигарии Камбоҷа Хун Сен, ноиби президенти ҷумҳурии Ветнам хонум Данг Тхи Нгок Тхин, вазири корҳои хориҷии шоҳигарии Баҳрайн Халид Аҳмад Муҳаммад Оли Халифа, роҳбарони ҳайатҳои кишварҳои нозир ва ташкилоту созмонҳои бонуфузи олам суханронӣ карданд.
баромадкунандагон ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои пазироии гарм, меҳмоннавозии самимӣ ва дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор кардани ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё изҳори сипос карда, ба натиҷаҳои риёсати Тоҷикистон баҳои баланд доданд. Баъд аз анҷоми кори ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё, аз ҷониби иштирокчиён эъломияи машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё қабул карда шуд. мавриди зикр аст ки барои дар сатҳи қабули ташкилӣ доир кардани ҳамоиш пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе идона ороста шуда, шиёру овезаҳо бо матни истиқболи самимии сарони давлатҳои иштирокчӣ ва нозир рамзи ҳамоиш дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳр омода ва насб гардид. ҷараёни кори ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиёро таҳти раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон 650 нафар намояндаи васоити ахбори оммаи дохил ва хориҷ, хабарнигорони рӯзномаву маҷаллаҳо, радиоҳо, телевизионҳо ва агентиҳои иттилоотӣ аз кишварҳои Тоҷикистон, Чин, Канада, Баҳрайн, Амороти Муттаҳидаи Араб, Афғонистон, Эрон, Камбоҷа, Туркия, Ҳиндустон, Беларус, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Озарбойҷон, Вьетнам, Покистон, Бангладеш, Лубнон, Шри-Ланка, Қирғизистон, Россия ва дигар агентиҳои иттилоотӣ инъикос карданд. ёдовар мешавем ки машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё анҷумани байнидавлатӣ ва созмони минтақавӣ ки соли 1992 бо дастгирии Созмони Милали Муттаҳид таъсис ёфтааст. баррасии масоили амният ва ҳамкорӣ дар қитъаи Осиё ва саҳмгузорӣ дар ҷараёни ҷаҳонии мубориза бо терроризму экстремизм, қочоқи маводи мухаддир ва ҷинояткории фаромиллӣ аз ҳадафҳои асосии ин ҳамоиш аст. мақомоти олии қабули қарор ҳамоиши нишасти сарони кишварҳо ва ҳукуматҳои аъзо буда, он дар 4 сол як маротиба баргузор мегардад. охирин ҳамоиш 21 майи соли 2014 дар шаҳри Шанхайи Ҷумҳурии Мардумии Чин баргузор гардида буд. роҳбарӣ дар машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё тирамоҳи соли 2018 аз Чин ба Тоҷикистон гузашт. дирӯз дар қасри миллат маросими бошукӯҳи истиқболи расмии раиси ҷумҳурии мардумии Чин Си Ҷинпин ки бо сафари давлатӣ ва ҷиҳати иштирок дар ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ба Тоҷикистон ташриф овардааст баргузор гардид. ба муносибати сафари давлатӣ меҳмони воломақом дар саҳни қасри миллат ҷузъу таомҳои горди фахрӣ ва оркестри асбобҳои нафасӣ саф оростанд. дар ҷараёни мулоқот паҳлӯҳои равобити дуҷонибаи кишварҳо инчунин масъалаҳои умдаи минтақавию байналмилалӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. баъди анҷоми мулоқоту музокироти сатҳи олӣ дар қасри миллат бо иштирок ва дар ҳузури Эмомалӣ Раҳмон ва Си Ҷинпин 13 санад ва дар доираи сафари давлатии раиси ҷумҳурии мардумии Чин боз 5 санади тиҷоратӣ дар маҷмӯъ 18 ҳуҷҷати нав ба имзо расид. гузориши хабарнигорони мо аз ҷараёни сафари давлатии раиси ҷумҳурии мардумии Чин Си Ҷинпин ба ҷумҳурии Тоҷикистон. нимаи дуюми рӯзи 14 июн дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурии мардумии Чин Си Ҷинпинро ки бо сафари давлатӣ ва ҷиҳати иштирок дар ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ба Тоҷикистон ташриф овард гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ضمن ملاقات خاصه که بین سران دولت ها صورت گرفت سرور دولت محترم امامعلی رحمان رئیس جمهوری مردمی چین سی جینپین را به تاجیکستان خیر مقدم گفتند. اظهار باوری کرده شد که نتیجه های کار مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا برای تحکیم و توسعه مناسبت های همکاری کشورهای منطقه و حل مسئله های مبرم جامعه جهانی مساعدت خواهد کرد. 15 ایون در قصر ملت مراسم با شکوه استقبال رسمی رئیس جمهوری مردمی چین که با سفر دولتی و جهت اشتراک در همایش پنجم مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا به تاجیکستان تشریف آورده است برگزار گردید. مهمان عالی قدر را اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان گرم و صمیمی استقبال گرفته به بالای شاهصفه فخری دعوت کردند.
و طلب سرای فخری و مناسبت تشریف دعوتی شما و سرزمین جمهوری تاجیکستان سلب آرستم. کماندیر بطلب فخری و پالکویک حفیظ‌الله. وزیر کارهای خارجی中央办公厅主任、中共中央政治委员、中央外办主任、国务委员兼外交部部长。مراسم باشکوه با رسم گذشت نظامی جزو تامهای گارد فخری تاجیکستان از نزد سران دو دولت به پایان رسید. مسائل وابسته به مناسبات دوستی و همکاری گوناگون جنبه دو کشور در ملاقات وسیع هر دو دولت بررسی گردید. در جریان ملاقات پهلوهای روابط دوجانبه کشورها اینچنین مسائل عمده منطقوی و بین المللی مورد بررسی قرار داده شد. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان بار دیگر مهمان عالی قدر و هیئت همراهش را به تاجیکستان خیر مقدم گفتند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان تاکید داشتند که تعمیق منبع شریکی استراتژی همه‌جانبه با چین یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک سیاست خارجی ما میباشد. رئیس جمهوری مردمی چین سی جین پین برای استقبال صمیمی هیئت رسمی چین به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اظهار سپاس بی‌اندازه کرده به تشکیل سطح بلند همایش مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا و نتیجه های ریاست تاجیکستان در این سازمان بهای بلند داد. تشبث یک کمربند یک راه و تطبیق با ثمر برنامه همکاری بین تاجیکستان و چین عامل مهم دستیابی به هدفهای استراتژی ملی رشد تاجیکستان برای دوره تا سال 2030
маънӣ дод гардид. ҷонибҳо ба хотири идомаи равобити пурсамари шарикии стратегӣ, масъалаҳои ҳамкорӣ дар бахшҳои тиҷорату иқтисод, маблағгузории лоиҳаҳои Тоҷикистон, бунёди паркҳо ва таъсиси корхонаҳои муштараки саноатӣ, рушди соҳаҳои гидроэнергетика бо истифодаи самараноки захираҳои бузурги гидроэнергетикии Тоҷикистон, кишоварзӣ, нақлиёт, сайёҳӣ, илм, маориф, фарҳангию гуманитарӣ, навоварӣ ва технологияро ҳамаҷониба баррасӣ карданд. ҳамкории муштарак бар зидди се бадӣ, терроризм, экстремизм ва сепаратизм, инчунин ҷинояткории муташаккилонаи фаромарзӣ, интиқоли маводи нашадор ва киберҷиноятҳо зарур шумурда шуд. зимни баррасии масъалаҳои таъмини амнияти минтақавӣ ба рушди ҳамкорӣ дар соҳаҳои низомию техникӣ, таҳкими амнияти сарҳадот ва зерсохтори онҳо, омодасозии кадрҳои низомӣ бо таҷҳизоти муосир таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуд. пас аз анҷоми мулоқоту музокироти сатҳи олӣ дар қасри миллат бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси ҷумҳурии мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин маросими пардабардорӣ аз рӯи лоиҳаи биноҳои бунёдшавандаи парламент ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. сохтмони биноҳои парламент ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи ҳамкории судманди Тоҷикистону Чин дар асоси дастгирии беғарозонаи молиявии ин кишвари дӯсту ҳамсоя бо маблағи 1,5 миллиард юани хитоӣ амалӣ карда мешавад. бинои парлумон дар шафати хиёбони Рӯдакӣ бунёд шуда, дар қисми пеши он гулгашт бо фаввораҳо, роҳу пайроҳаҳо ба нақша гирифта шудааст. баландии бинои асосӣ 49,7 метр бо дар назардошти гумбаз 70 метрро ташкил медиҳад. масоҳати умумии бинои парлумон 42874 метри мураббаъ мебошад. бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисми марказии шаҳри Душанбе дар ҳудуди хиёбонҳои Рӯдакӣ ва Исмоили Сомонӣ ҷойгир мешавад. масоҳати қитъаи замини маҷмӯаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон наздики 11 гектарро ташкил дода, дар он бинои 15 ошонаи ҳукумат, ду бинои 13 ошонагии идораҳои назди ҳукумат, гулгашт бо роҳу пайроҳаҳо бунёд мегардад. баландии умумии бинои марказӣ 91,5 метрро ташкил медиҳад. дар лоиҳаҳои бунёди биноҳои парлумон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, намои онҳо бо истифодаи унсурҳои миллӣ бо санъати баланди меъмории муосир таҳия шуда, бо услуби хос, бо нақшу нигор мувофиқ сохта мешавад. ороиши ҳуҷраҳо, толорҳои маҷлисгузаронӣ ва пештолорҳо бо нақшу нигори миллӣ, гаҷкорӣ, кандакорӣ, шишабандӣ ва бо сангҳои табиӣ ороиш дода мешавад. баъди анҷоми мулоқоту музокироти сатҳи олӣ, иштироки сарони давлатҳо дар маросими оғози корҳои сохтмонӣ дар биноҳои парламент ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дар қасри миллат маросими имзои санадҳо баргузор гардид, ки дар он бо иштирок ва дар ҳузури Эмомалӣ Раҳмон ва Си Ҷинпин 13 санад ва дар доираи сафари давлатии раиси ҷумҳурии мардумии Чин дар Тоҷикистон боз 5 санади тиҷоратӣ дар маҷмӯъ 18 ҳуҷҷати нав ба имзо расид. изҳороти муштараки ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии Чин дар бораи таъмиқи бештари муносибатҳои ҳамаҷонибаи шарикии стратегиро сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Си Ҷинпин имзо карданд. созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии Чин дар бораи кӯмаки бебозгашт. протоколи талаботи фитосанитарӣ барои содироти лимӯи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷумҳурии мардумии Чин. созишномаи байни Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва Академияи илмҳои ҷамъиятшиносии ҷумҳурии мардумии Чин оид ба ҳамкории илмӣ. ёддошти тафоҳум байни Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати тиҷорати ҷумҳурии мардумии Чин оид ба таъсис додани гурӯҳи кории муштарак оид ба ҳамкорӣ дар бахши сармоягузорӣ. ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ байни Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати экология ва ҳифзи муҳити зисти ҷумҳурии мардумии Чин. барномаи ҳамкорӣ байни вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати кишоварзӣ ва корҳои кишоварзии ҷумҳурии мардумии Чин барои солҳои 2019-2021. барномаи ҳамкорӣ байни вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати фарҳанг ва сайёҳии ҷумҳурии мардумии Чин барои солҳои 2019-2021.
ёддошти тафоҳум байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии мардумии Чин оид ба таҳкими минбаъдаи ҳамкории зидди террористӣ дар мавриди мубодилаи иттилоот, инчунин созишномаҳои ҳамкорӣ дар соҳаи филмбардорӣ, оид ба ташкили пойгоҳи коркарди филозоти нодир, қиматбаҳо ва ранга, оид ба барномаи интернет, платформаи усули назорати сифат, оид ба лоиҳакашӣ, таъмин, насб, роҳбарӣ ва ба истифода додан ва истеҳсоли тамоми таҷҳизот барои коргоҳи сементбарорӣ ва оид ба таъсиси ширкати муштарак ва сохтмони объекти коркарди металлургияи ранга дар ҷумҳурии Тоҷикистон. дар ҳамин ҷо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои хизматҳои барҷаста дар таҳким бахшидани муносибатҳои байнидавлатӣ, тавсияи робитаҳои дӯстона ва ҳусни ҳамҷаворӣ байни халқҳои тоҷику чин, рушди ҳамкории мутақобилан судманди иқтисодию тиҷоратӣ ва фарҳангию башардӯстӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии Чин, ба раиси ҷумҳурии мардумии Чин Си Ҷинпин мукофоти давлатии Тоҷикистон ордени Зарринтоҷ дараҷаи 1-ро дар вазъияти тантанавӣ тақдим карданд. дар қасри миллат сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Си Ҷинпин барои намояндагони сершумори васоити ахбори оммаи дохил ва хориҷ нишасти матбуотӣ ороста, мулоқоту музокироти сатҳи олии Тоҷикистону Чинро натиҷагирӣ карданд. Muhtaram Rais, xonimlar va janobon, muhtaram namoyandagoni vositaҳои ахбори умум, имрӯз сафари давлатии раиси ҷумҳурии мардуми Чин ҷаноби Си Ҷинпин ба ҷумҳурии Тоҷикистон ки барои мо дорои аҳамияти хоса мебошад, анҷом ёфт. дар ҷараёни музокирот ки дар фазои самимият, эътимод ва дӯстӣ сурат гирифтанд, ба сатҳи ба дастомадаи шарикии ҳамаҷонибаи стратегии миёни ҷумҳурии Тоҷикистон баҳои баланд дода шуд. дар баробари мубодилаи муфассали афкор оид ба доираи васеи масъалаҳои дуҷониба, мо ҳамчунин мавзӯъҳои мубраби рӯзномаи байналмилалӣ ва минтақавиро ки мавриди таваҷҷӯҳи ҷонибҳо қарор доранд баррасӣ намудем. дар натиҷаи музокироти имрӯза маҷмӯи нави санадҳо ба имзо расид ки самтҳои ҳамкориро дар соҳаҳои тиҷорат, сармоягузорӣ, нақлиёт, кишоварзӣ, инфрасохтор ва илму техника фаро мегиранд. дар ҷараёни мулоқот мо вазъи кунунӣ ва дурнамои ҳамкории Тоҷикистону Чинро баррасӣ намуда, яксонӣ ё наздикии мавқеи ҷонибҳоро оид ба аксари мутлақи масъалаҳои калидии ҷуҷониба ва байналмилалӣ таъйид кардем. зикр гардид ки ҳамкории иқтисодӣ арсаи бунёдии шарикии мо мебошад. ҷониби Тоҷикистон ҷадид ҷалб намудани доираҳои соҳибкории Чин ба хотири рушди инфрасохтори индустриалӣ ва татбиқи амалии лоиҳаҳои гуногуни истеҳсолӣ изҳори манфиатдорӣ намуд. ҷонибҳо оид ба идома додани мутобиқсозии стратегияи миллии рушди Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 бо ташаббуси як камарбанд, як роҳ ва пешбурди минбаъдаи шарикии ҳамаҷонибаи стратегӣ изҳори азму омодагӣ карданд. дар ҷараёни музокирот ба масъалаҳои ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ ва сармоягузорӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир кардем. дар ин зимн мо нақши комиссияи байниҳукуматиро оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ ва зеркомиссияро оид ба ҳамкории Тоҷикистон бо ноҳияи мухтори Синҷону Уйғур чун василаҳои муҳими доимо амалкунандаи пешбурди ҳамкориҳои иқтисодӣ таъкид кардем. ҳаҷми сармоягузории Чин ба Тоҷикистон алахсус дар соҳаҳои саноати маъдан ва насоҷӣ, энергетика, нақлиёт ва кишоварзӣ мунтазам зиёд мегардад. Чин сармоягузории бузургтарини мо маҳсуб меёбад. ҳаҷми умумии сармояи Чин ба иқтисоди Тоҷикистон алҳо зиёда аз 2.5 миллиард долларро ташкил медиҳад. мо аз иштироки фаъоли соҳибкорони Чин дар фаъолияти минтақаҳои озоди Тоҷикистон ба хушӣ истиқбол менамоем.
мубодилаи мол миёни кишварҳои мо соли гузашта тақрибан $2 миллиард ташкил кард. ҷониби Тоҷикистон аҳамияти татбиқи муштараки лоиҳаҳои ояндадори сармоягузорӣ ва зерсохториро ки барои расидан ба ҳадафҳои стратегии кишвари мо аз ҷумла саноати кунонии босурат мусоидат мекунанд зикр намуд. мо ба роҳандозии истеҳсолоти муштарак оид ба коркарди ашёи хоми маҳаллӣ аз ҷумла саноати сабук, хӯрокворӣ ва истихроҷи маъдан диққати махсус додем. мавриди зикр аст ки мо бо ҷаноби раис имрӯз ба татбиқи лоиҳаҳои муҳим бунёди биноҳои парламент ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳусни оғоз бахшидем. ҳамзамон бо ин ҷониби Тоҷикистон аҳамияти ҳарчи зудтар ба истода додани навбати аввали корхонаи коркарди нафт با اقتدار استحصالی 600,000 تن در منطقه آزاد اقتصادی دنگره و آغاز کارهای مربوط به تطبیق مرحله نوبتی لایحه مجمع نساجی جنته دنگره سلسله تکستیل همچنین حل مسائل وابسته به تطبیق لایحه‌های ساختمانی مرکز برقی حرارتی 600 مگاوات فان یغنوب و نوسازی زواد الومینی تالکو را تاکید کرد. و همچنین مسائل توسعه دادن همکاری را در ساحه سیاحی از جمله برای جلب سرمایه و زیرساختار سیاحی تاجیکستان بررسی نمودیم. جانب‌ها عرض کردند که همکاری متقابلا سودمند را در ساحه نقلیات و ارتباطات به خاطر ایجاد شرایط مساعد برای بارکشانی‌های نقلیاتی و ترانزیتی، اینچنین بنیاد و ازنسازی راه‌های آهن و ماشین‌گرد و دیگر نوع‌های زیرساختار نقلیاتی ادامه خواهند داد. امکانات همکاری در مجموعه‌های سوزشواری و انرژتیکی، اکتشاف گئولوژی و اگروصنعتی تاجیکستان مورد مبادله افکار قرار داده شدند. ما دورنمای همکاری‌ها را در ساحه گیدروانرژتیک نیز بررسی نمودیم. ما آمادگی جانب تاجیکستان را جهت توسعه صادرات محصولات از لحاظ اکولوژی تازه کشاورزی تاکید کردیم. جانب‌ها راه‌های تعمیق منبع همکاری دو جانبه را در بخش‌های فرهنگی و بشری از جمله در عرصه علم و معارف محاکمه نمودند. با تحکیم همکاری در ساحه علم، اینواسیون و تکنولوژی همچنین تقویت رابطه میان مؤسسات علمی و تحقیقاتی و دایره‌های اکادمی دو کشور از جمله دایر به تربیت و بازآموزی متخصصان جوان دقت مخصوص داده شد. ما از وضع همکاری در عرصه رفع عاقبت‌های حالت‌های فوق‌العاده قناعتمند می‌باشیم. در رابطه با این ما با جانب چین برای کمک تکنیکی به خاطر تحکیم پایه مادی و تکنیکی کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گراجانی جمهوری تاجیکستان عرض سپاس می‌نماییم. تاجیکستان همکاری ثمره بخش خود را با چین در ساحه امنیت مهم می‌داند و آن را شریکی با اعتماد در این سمت حسابد. بین ما همکاری به خاطر مبارزه با سه شر بدی، تروریسم، افراطگرایی و جدایی خواهی، همچنین جنایتکاری متشکل فرامیلی، گردش غیرقانونی مواد مخدر و کیبر جنایت‌ها گسترش می‌یابد. ما از نتیجه‌های مثبت همکاری و همدستی جانب‌ها در مورد مقاومت با تهدید و خطرهای گلوبالی قناعتمند بوده هم آهنگسازی فعالیت مقامات با صلاحیت دولت‌هایمان را در این عرصه جانبداری می‌نماییم. ما عاید به مسائل مبرمی که خصلت منطقوی و بین‌المللی دارند مبادله مفصل افکار داشتیم. تاجیکستان و چین در چارچوب سازمان ملل متحد، سازمان همکاری شانگهای، مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا و دیگر سازمان‌های بین‌المللی و منطقوی فعالانه همکاری می‌نماید. ما نقش مرکزی سازمان ملل متحد را در نظام مناسبات بین‌المللی
ва муҳим будани ҳамкориҳоро дар чаҳорчӯбаи сохторҳои бисёр ҷониба аз ҷумла ба хотири пешбурди раванди машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё зикр кардем. Тоҷикистон ҳамчун яке аз асосгузорон ва узви фаъоли созмони ҳамкории Шанхай ба тавсияву такмили механизми ин созмон манфиатдор мебошад. мо мебаъд низ омодаем ки ҳамкории бисёрҷонибаи Тоҷикистону Чинро таҳким бошад. ҳангоми муҳокимаву баррасии масъалаҳои мубрами вобаста ба амнияти минтақавӣ қазияи Афғонистон дар маркази таваҷҷӯҳи ҷонибҳо қарор дошт. дар ин самт мо ба ҷонибдории саъю талоши муштарак ба хотири мусоидат ба истиқрори сулҳу субот дар Афғонистон изҳори назар кардем. мо мебаъд низ дар ҳамаи сатҳҳо тамосҳои зич хоҳем дошт ва оид ба масъалаҳои муносиботи дуҷониба ва мавзӯъҳои мубрами байналмилалию минтақавӣ мубодилаи афкорро идома хоҳем дод. бо истифода аз фурсат мехостам муҳтарам ҷаноби раисро бо ҷашни фарорасида истодаи 72-мин солгарди таъсисёбии ҷумҳурии мардуми Чин бори дигар сидқан табрику таҳният мегӯям ва ба мардуми дӯсти Чин сулҳу субот ва рифоҳу ободӣ орзу намоям. аз таваҷҷӯҳатон сипосгузорам. акнун бо камоли май риштаи суханро ба раиси муҳтарами ҷумҳурии мардумии Чин ҷаноби олӣ меспорам. Марамат, ҷаноби раис. 尊敬的拉赫蒙总统， Уважаемый президент Рахмон, уважаемые журналисты, корреспонденты, добрый день. Я очень рад нашей новой встрече. Это я спустя 5 лет вновь посещаю прекрасный Таджикистан. Я, как и прежде, ощущаю глубокие чувства дружбы таджикского народа к китайскому народу. Только что мы с президентом Рахмоном провели обстоятельные и насыщенные переговоры. Мы глубоко обменялись мнениями по вопросам развития китайско-таджикских отношений, сотрудничества в рамках «Один пояс, один путь» и других проблем, представляющих жизненно важные, представляющие общие интересы друг друга. Мы достигли важной договоренности по широкому кругу вопросов. Мы с президентом вместе подписали совместное заявление о дальнейшем углублении всестороннего стратегического партнерства, очертили новые горизонты развития двусторонних связей. В нашем присутствии было подписано около 10 совместных проектов, совместных документов в сфере торговли, экономики, сельском хозяйстве, науке и технологии, культуры и так далее. Уверен, что эти важные договоренности, достигнутые в ходе этого визита, придаст новый мощный импульс нашему сотрудничеству. Только что президент Рахмон наградил меня орденом Заринточ. Это полностью отражает глубокие чувства дружбы таджикского народа к китайскому народу. Я это очень ценю. Буду вместе с президентом Рахмоном продвигать новое развитие китайско-таджикского всестороннего стратегического партнерства на благо наших двух народов. Мы с президентом сошлись в том, что на протяжении 27 лет с момента установления типа отношений китайско-таджикские связи получают опережающее развитие. Мы достигли ярких результатов в сфере сотрудничества в области политики, экономики, безопасности и культурных обменов. Тем самым послужили хорошим и ярким примером выстраивания добрососедских отношений равноправного и взаимовыгодного сотрудничества. Принесли нашим народам реальную пользу. Взаимодоверие – это политическая основа китайско-таджикских отношений. Мы будем и дальше твердо поддерживать друг друга по вопросам, затрагивающим жизненно важные
интересы друг друга, таких как суверенитет, безопасности и территориальной целостности. Совместно защищать наши общие стратегические интересы, интересы безопасности и развития. Будем с опорой на сотрудничество в рамках «Один голос, один путь» всесторонне активизировать наши энергетические, транспортные, сельскохозяйственное и индустриальное сотрудничество. Взаимно дополнять друг друга своими преимуществами для формирования сообщества общего развития Китая и Таджикистана. Будем укреплять обмен информацией по совместной борьбе с тремя силами зла, с наркотрафиком, киберпреступлением, транснациональной организованной преступностью для защиты безопасности двух стран и мира, стабильности нашего региона в интересах формирования сообщества общей безопасности Китая и Таджикистана. Мы готовы укреплять наше сотрудничество в сфере культуры, образования, здравоохранения и туризма, наращивать взаимообогащение наших цивилизаций, чтобы китайско-таджикская дружба глубоко укоренилась в сердцах наших народов и передавалась из поколения в поколение. Мы обмениваемся мнениями и по развитию ШОС и СНД. Таджикистан, как председатель СНД, активно продвигает сотрудничество этого объединения и сегодня уже успешно провел саммит на самом высоком уровне. Мы даем самую высокую оценку. Дамы и господа, спасибо вам за вашу работу для освещения этого визита. Я рассчитываю на ваши дальнейшие усилия для распространения китайско-таджикской дружбы, для углубления всестороннего стратегического партнерства Китая и Таджикистана. Спасибо за внимание. дар доираи сафари давлатии раиси ҷумҳурии мардумии чин дар вазорати корҳои хориҷӣ маросими имзои чанд ёддошти тафоҳум байни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии мардумии чин доир гардид. ҳамин тавр ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ байни вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати захираҳои Тибет Эверест оид ба таъсис додани коркарди корхонаҳои металлҳои нодир ва ранга. Созишномаи ҳамкорӣ байни агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати рушди технологияҳои инноватсионии Син Юанфен дар соҳаи бунёди интернет платформаи низоми пайгирии сифати маҳсулот. Созишнома байни ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Тоҷиксимент ва ширкати Jiangsu Pengfei Group Ltd Чин оид ба лоиҳакашӣ, таъмин, насб роҳбарӣ ба истифода додан ва истеҳсоли тамоми таҷҳизот барои коргоҳи сементбарорӣ. Ёддошти тафоҳум байни корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик ва ширкати Тибет Хуаю Майнинг оид ба таъсиси ширкати муштарак ва сохтмони иншооти коркарди металлургияи ранга дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расонида шуд. صبح امروز سفر دولتی رئیس جمهوری مردمی چین سی جین پین در جمهوری تاجیکستان انجام یافت. یادآور می‌شویم که رئیس جمهوری مردمی چین سی جین پین طی چند روز با سفر دولتی و با مقصد اشتراک در همایش پنجم مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا در شهر دوشنبه قرار داشت. 16 ایون در فرودگاه بین‌المللی دوشنبه مراسم گسیل رئیس جمهوری مردمی چین سی جین پین برگزار گردید. به خاطر گسیل مهمان والامقام میدان فرودگاه ایدانه آراسته شده بود. قبل از مراسم گسیل در تالار پذیرایی مهمانان ملاقات خاصه و گرم و صمیمی سران دولت‌ها محترم امامعلی رحمان و محترم سی جین پین دایر گشت. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان با سی جین پین و هیئت رسمی کشور چین برای اشتراک فعال در همایش پنجم مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا و ادامه تلاش‌های سازنده بهر تعمیق مناسبت‌های دوستی، همکاری و همسایگی نکو اظهار سپاس کردند. رئیس جمهوری مردمی چین سی جین پین در نوبت خود به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای پذیرایی و مهمان نوازی خاص تاجیکانه اظهار مینه‌داری کرده به برگزاری همایش پنجم مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا در دوره ریاست جمهوری تاجیکستان بهای بلند دادند. سی جین پین با احساس بلند خوشنودی و اظهار منتداری از مهمان نوازی دوستانه و برادرانه سرور دولت تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تاکید داشتند
که اشتراک در همایش سطح بین المللی و انجام سفر دولتی در تاجیکستان بهترین و گواراترین لحظه ها بودند. من در تاجیکستان از جانب سرور دولت و مردم شریف تاجیکستان احترام صمیمی را احساس کردم که این انسان دوستی، مهمان نوازی و خیرخواهی خاصی مردم تاجیک است، تاکید داشت سی جین پین. С моей стороны, я хочу еще раз выразить вам мою самую глубокую признательность за все, что вы сделали для меня, за торжественный прием, за самый незабываемый прием для моего визита. И в то же время я хочу еще раз вас горячо поздравить с успешной организацией саммита СВМТА. Вы успешно приняли от меня эстафету СВМТА, представительства. И здесь действительно я чувствую себя как дома. Мы с вами как друзья, как братья. И поэтому здесь мы с вами ходим друг к другу как к родственникам. В рамках совместного строительства пояса и пути. Мы с вами достигли больших успехов в развитии нашего сотрудничества в различных практических сферах. В ходе этого визита мы подписали множество документов. Дальше, я думаю, что мы сможем добиться дальнейших успехов в продвижении нашего сотрудничества. یادآور میشیم که رئیس جمهوری مردمی چین سی جین پین از 14 تا 16 ایون با سفر دولتی و جهت اشتراک در همایش پنجم مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا در شهر دوشنبه قرار داشت. در دوره سفر با برار ملاقات و مذاکرات سطح عالی تاجیکستان و چین برگزار گردید. در جریان ملاقات سطح عالی پهلوهای روابط دوجانبه کشورها اینچنین مسائل عمده منطقوی و بین المللی مورد بررسی قرار داده شد. از روی نتیجه ملاقات و مذاکرات در مجموع 18 سند مهم همکاری به امضا رسید که برای گسترش مناسبت‌های همکاری دوجانبه شریکی استراتژی تاجیکستان و چین زمینه‌های مساعد را فراهم آورد. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان رئیس جمهوری مردمی چین سی جین پین را بعد انجام سفر دولتیش گسیل کردند. سفر کاری سروزیر شاهیگری کامبوجا خون سن که جهت اشتراک در سمیت پنجم مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا و جمهوری تاجیکستان تشریف آورده بود انجام یافت. مهمان عالی قدر را در فرودگاه بین المللی دوشنبه معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان محمد طاهر زاکرزاده و دیگر شخصان رسمی گسیل نمودند. سفر کاری پرزیدنت جمهوری خلقی بنگلادش محمد عبدالحمید که برای اشتراک در سمیت پنجم مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا به جمهوری تاجیکستان تشریف آورده بود انجام یافت. مهمان عالی قدر را در فرودگاه بین المللی دوشنبه رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محمد سعید عبیداللهیف و دیگر شخصان رسمی گسیل نمودند. نقش همایش مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا در تحکیم صلح و ثبات و امنیت در منطقه، رشد همکاری‌های بسیار جنبه و تطبیق چاره‌های اعتمادسازی در سمت‌های سیاسی، اقتصادی، اکولوژی و بشردوستی مهم ارزیابی می‌گردد. جمهوری تاجیکستان در دوره صدارت خود سهمگذاری در شکوفایی و رشد متناسب تمام منطقه آسیا را از وظیفه‌های اولین درجه شماریده در این سمت تدبیرهای سازنده را عملی خواهد کرد. شرح محمد علی سفر. جمهوری تاجیکستان با حیث کشور صاحب استقلال و عضو کامل حقوق جامعه جهانی در حل یک قطار مشکلات سطح منطقوی و بین المللی پیوسته تشبثکاری نشان می‌دهد. برگزاری همایش پنجم مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا که مهمترین چاره‌بینی سیاسی سال به شمار می‌رود، در رشد همکاری‌های منبعه کشورهای قاره آسیا نقش مؤثر خواهد داشت. مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا قبل از همه برای تحکیم صلح و ثبات در منطقه
ки заминаи боэътимод барои тавсеаи ҳамкориҳо мегузорад 27 давлати аъзои он ва созмонҳои байналмилалӣ тариқи кӯшишҳои муштарак барои расидан ба ин ҳадафи олӣ фаъолона саҳм хоҳанд гузошт. дар ин машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар осиё 8 давлат ва 5 созмони байналмилалӣ аз ҷумла созмони милали муттаҳид мақоми нозириро доранд. хатару таҳдидҳои замони муосир ва дигар мушкилоти марбут ба тағйирёбии иқлим ки монеи рушди минбаъдаи кишварҳои осиё хоҳад гашт, машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар осиё дар ин самт нақши пойгоҳи муҳими табодули васеъ ва кушодаи ақидаҳоро вобаста ба роҳҳои таҳкими ҳамкории амалӣ ба вуҷуд меорад. машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ бароишон хеле ном дорад, барои он ки дар давлатҳои осиё ҳастанд давлатҳои абарқудрати дунё, давлатҳое ки яроқи ҳастаӣ доранд, давлатҳои қувваи кории зиёдатӣ доранд, аз ҳад зиёд ба мисли Хитой, ба мисли Покистон, Ҳиндустон ва дигар давлатҳое ки нуфузи аҳолияшон дар осиё хеле зиёд аст. дар ҳамин қида ҳастанд давлатҳои аз ҷиҳати иқтисодӣ мутараққӣ калонтарин ва давлатҳои аз ҷиҳати иқтисодӣ нав рӯ ба рушд оваранда. яъне тазоду мавқеъгирии давлатҳо гуногун аст. дар қидаи осиё анамин машварат ягона майдони ҳаллу фасли проблемаҳои қидаи осиё ҳаст. бинед аз ҷиҳати территория ин 63% территорияи дунёро дар бар мегирад. аз ҷиҳати давлатҳое ки аъзо ҳастанд 27 90% территорияи осиёро дар бар мегирад. 4 миллиарду 200 миллион аҳолӣ дорад анамин қидаи аъзоёни 27 давлате ки ҳастанд дар ҳамоиш дар ҳамин машварат. ин саммит як қадами ба пеш аст барои ҳамгироӣ, барои ба ҳам омадан, барои эҷоди фазои бехатарӣ ва амният дар қидаи осиё. ҷумҳурии Тоҷикистон имсол ба ҳайси раискунандаи ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар осиё барои пешбурди ҳадафу вазифаҳо оид ба таҳкими чораҳои байниосиёӣ эътимод дар соҳаҳои ҳарбию сиёсӣ, иқтисодӣ ки дар машваратҳои қаблӣ ҳосил шудаанд, саҳм гузошта ҷиҳати расидан ба ин ҳадафҳои созанда ҳамкориҳои судмандро бо кишварҳои минтақа минбаъд низ таҳким мебахшад. намояндагони давлатҳои аъзои машварат ва созмону ташкилотҳои ширкаткунандаи ҳамоиши мазкур масъалаҳои баррасишудаи марбут ба вазъи феълии ҷаҳони муосирро ки ҳалли тадриҷии онҳо боиси пешрафту шукуфоии кишварҳои осиё хоҳад шуд, муҳим ва саривақтӣ арзёбӣ намуданд. Меня зовут Кан Чанхао из китайской газеты «Экоци Рыбак». Я считаю, что вот это для меня это очень уникальный шанс посетить в вашей стране. Я считаю, Таджикистан вот в этом форуме играли вот очень ключевой, как председатель этого саммита, играли очень ключевой роль. Вот для всех наших коллег мы видели, что вот ваша страна не только красивой природы, пейзаж, а еще очень добрые людей, а еще вот ваш древняя цивилизация и культура. Очень сильное впечатление. ҷумҳурии Тоҷикистон бо азму талоши созанда дар давраи раёсати худ дар машварати ҳамкории тадбирҳои боварӣ дар осиё заминаи мусоиди ҳамкориро байни кишварҳои аъзо ҷиҳати рушди устувор дар қаламрави осиё ба сатҳи сифатан нав хоҳад баровард. машварат дар маҷмӯъ барои қидаи осиё аз ҷумла барои кишвари мо низ ба манфиат аст. хушҳолем ки кишвари мо дар машварати душанбе ба узви фаъоли машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар осиё пазируфта шуд. албатта дар солҳои раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар осиё ташаббусу иқдомҳои муштарак қабул хоҳанд гардид ки боиси саодати рӯзгори сокинони қораи осиё мешавад. мо аз ташаббусҳои сатҳи байналмилалии кишвари шумо огоҳем ва боварӣ дорем ки ин иқдомот низ барои мардумони минтақа босамар хоҳад буд. то сафар ба Тоҷикистон мо интизориҳои хеле зиёд доштем ва хушбахтона ин умедвориҳо тасдиқи худро ёфтанд. омодагӣ дар сатҳи баланд буд. меҳмонавозӣ ва самимияти мардуми тоҷик назир надорад ва ҳайати мо низ аз ин хеле хушҳол шуданд. бори нахуст аст ки ба кишвари шумо меоем. агарчи фурсати кӯтоҳ доштем, вале хело зебоиҳоро дидем. дар ин ҳамоиши сатҳи баланд баррасии мушкилоти мавҷудаи қораи осиё дар маркази диққати кишварҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварии осиё қарор гирифт ки бо роҳи муколамаи муфиду созанда ҳалли саривақтиашон василаи рушди соҳоти мухталиф дар давлатҳои минтақа мегардад. маҳмадалӣ Сафар, Бобоалӣ Тағозода барои барномаи ахбор.
با مقصد به طور وسیع انعکاس شدن روند همایش پنجم مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا در مرکز مطبوعاتی که در دو آشیانه کاخ نوروز تأسیس داده شده بود، برای فعالیت گسترده خبرنگاران داخل و خارج مملکت شرایط مساعد فراهم آورده شد. نمایندگان وسایط اخباری عامه هدف مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا که اصلا تامین صلح، امنیت و ثبات در آسیا به حساب می رود، پیگیری نموده در دایره این همایش سطحی بلند خبر و گزارش ها و دیگر مواد تحلیلی تهیه نمودند. گزارش عبدالوهاب عبدالستار. جریان کاری سامیتی پنجمی سران دولت‌های اعضای مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا تحت ریاست جمهوری تاجیکستان را زیاده از 650 نفر نمایندگان وسایط اخباری عامه داخل و خارج انعکاس نمودند. در مکان برگزاری این همایش سطحی بلند کاخ نوروز که مرکز مطبوعات تأسیس داده شده است، به خبرنگاران روزنامه و مجله‌ها، رادیو، تلویزیون، اجنسی‌های اطلاعاتی و بنگاه‌های خبری از کشورهای تاجیکستان، شتات‌های متحده امریکا، چین، کانادا، بحرین، امارات متحده عرب، افغانستان، ایران، کامبوجا، ترکیه، هندوستان، بلاروس، ازبکستان، قزاقستان، آذربایجان، ویتنام، پاکستان، بنگلادش، لبنان، شریلانکا، قرغیزستان، روسیه، عراق و اتحاد اروپا شرایط مساعد کاری فراهم بود. از جمله نصب کامپیوترهای زمانوی پیوست با اینترنت بلندسرعت ناقلی و بیناقل، دو مانیتور کلان برای پخش مستقیم رفت چاره‌بینی و ثبت جلسه، دستگاه‌های شنیدن ترجمه سینخرونی با زبان‌های روسی، انگلیسی و خطایی، فاکس، تلفن، نسخه بردار و دیگر تجهیزات تکنیکی به آن مساعدت کرد که نمایندگان وسایط اخباری عامه داخل و خارج مردم سیاره را از رفت کاری سامیت پنجمی مشورت همکاری و тадбирҳои боварӣ дар Осиё сари вақт хабардор намоянд. Все организовано прекрасно. Во-первых, конечно, совершенно удивительный дворец Навруз, да, с какой-то уникальной архитектурой, в окружении фонтанов и такой островок прохлады в знойном Душанбе. И, в общем, очень выглядит хорошо. А организовано все прекрасно, учитывая количество журналистов, которые тут работают. Да, у каждого есть рабочее место, все необходимое для того, чтобы нормально себя чувствовать и нормально там, передавать новости, да, нормально работать. И еда есть, компьютеры есть, интернет есть. Что еще нужно, собственно говоря? Город, я вот первый раз в Душанбе мне очень понравился, потому что у него действительно какой-то такой уникальный восточный колорит. Очень чисто, все прибрано, много фонтанов, много зелени. Ну и, в общем, хорошо. И, естественно, восточное гостеприимство тоже на уровне, везде очень хорошо встречают. намояндагони воситаҳои ахбори умма ҳадафи машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ки аслан таъмини сулҳ, амният ва субот дар Осиё ба ҳисоб меравад, пайгирӣ намуда вобаста ба давраи раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин машварат барои солҳои 2018-2020 масоили амният ва ҳамкорӣ дар қитъаи Осиё ва саҳмгузорӣ дар ҷараёни ҷаҳонии мубориза бо терроризму экстремизм, қочоқи маводи мухаддир ва ҷинояткории фаромиллӣ дар доираи ин ҳамоиши сатҳи баланд хабару гузоришҳо ва дигар маводи таҳлилӣ таҳия карданд. Очень благодарен организаторам, администрации президента, правительству, Министерству иностранных дел за эту огромную, громадную работу, которую они проделали, организовывая вот этот саммит и предоставляя такие возможности для всех участников саммита, ну, прежде всего для нас, журналистов, чтобы мы могли очень удобно, в комфортных условиях поработать. Очень прекрасный пресс-центр, оснащен всем, что нужно для полноценной работы. Конечно, гостеприимство. Нас встречали очень гостеприимно с первого дня прибытия в Душанбе. В этом отношении вообще работа безупречная. дар бештари хабару гузоришҳо бо истифода аз суханрониҳои сарони давлатҳои аъзо ва нозир таъкид шудааст ки Тоҷикистон ба ҳайси раиси кунунии машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё талош хоҳад кард то ҳамкории кишварҳои аъзои ин машварат ба хотири таъмини сулҳу субот ва рушду тавсияи пойдор дар минтақа истеҳкоми беш аз пеш пайдо кунад. ҳамзамон дар ин робита ба аҳамияти баргузории ҳамоиши панҷуми сарони давлатҳои
давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё дар душанбе ва нақши он дар тақвияти ҳамкории густурда байни давлатҳои аъзо таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда шуда. Оид ба натиҷаҳои ин ҳамоиши сатҳи баланд бо коршиносон мусоҳибаҳо анҷом доданд. Назари коршиносон ва намояндагони кишварҳои хориҷ чунин аст ки ҳамоиши мазкур саҳнаи муҳим ва мусоид барои баррасии мушкилоти мавҷуда дар қаламрави кишварҳои аъзои машварат ва эҷоди роҳҳои ҳал барои онҳо хоҳад буд ва дар табдили Осиё ба қитъае ки дар он амну субот пойдор бошад нақши бориз хоҳад гузошт. Дар шароити таҳаввулоти зудтағйир дар муносиботи байналмилалӣ ва ба миён омадани буҳронҳои нав ва нав дар манотиқи мухталифи Осиё нақши машварат дар мубориза бо терроризму ифротгароӣ, ҷинояткории муташаккили фаромиллӣ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, қочоқи аслиҳа ва одамрабоӣ ва ҳалли мушкилоти норасоии оби нӯшокӣ ва ҳифзу истифодаи мақсадноки захираҳои табиӣ муҳим арзёбӣ мешаванд. Ки ин ва дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ дар сархати хабару гузоришҳои расонаҳои бо нуфузи иттилоотӣ аз қабили Евразия, Алҷазира, BBC, Reuters, Mir, Interfax, Infoshows ва дигар воситаҳои ахбори оммаи минтақа ва ҷаҳон қарор дошт. همه چی خیلی خوب بود، از پذیرایی گرفته تا امکانات سالن، بحث تجهیزات و اینترنت و کامپیوتر و اینا همه چی خوب بود و این هم خبرنگار هست و فیلمبردار و به اصطلاح اخبار این همایش و این نشست بین‌المللی رو به کشورهای مختلف مخابره میکنن. به طبع این خبر الان تو رأس خبرهای رسانه‌ای در آسیا هست. ҳамзамон дар маркази матбуот аз ҷониби дастандаркорон барои хабарнигорони рӯзномаву маҷаллаҳо, радио, телевизион, агентиҳои иттилоотӣ ва бунгоҳҳои хабарӣ меваҳои шаҳрбори Тоҷикистон, шириниҳои миллӣ ва чою қаҳва ташкил шуда буд ки аз ин иқдом низ намояндагони воситаҳои ахбори оммаи хориҷӣ изҳори хушнудӣ намуданд. Организация Душанбинского саммита проходит на очень высоком уровне. Насколько я знаю, 650 журналистов со многих стран аккредитованы на данное мероприятие, и для всех предоставлены очень хорошие условия. 2 этажа огромного пресс-центра позволяют всем разместиться свободно, комфортно. Для каждого предоставлены компьютеры, технические средства связи. Оперативно раздавались пресс-релизы, которые готовились таджикской стороной. Поэтому я думаю, что организация очень хорошая. Очень приятные впечатления. Город украшен, чувствуется большое событие в городе. Центральные широкие проспекты украшены цветовыми композициями, символикой СВМДА. Я думаю, что для города это большой праздник. қобили зикр аст ки саммити душанбе ба майдони муфид ва самарабахш барои муколама ва ҳалли мушкилот дар қитъаи Осиё, инчунин мусоидат ба ғояҳои нав ва ҷустуҷӯи механизмҳои самарабахш саҳми пурарзиш хоҳад гузошт. ҳамзамон саммити мазкур барои ноил шудан ба мақсадҳои нав ва ҷустуҷӯи роҳҳои бартараф кардани мушкилоти мавҷуда ва масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи давлатҳои аъзо бо мақсади пешбурди минбаъдаи раванди машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ва идома додани татбиқи тадбирҳо оид ба таҳкими боварӣ ва рушд дар асоси ҳамкории ҳамаҷониба ва муколамаи амиқ табдил додани қитъаи Осиё ба минтақаи сулҳи пойдор ва пешрафта таккуни ҷиддӣ хоҳад бахшид. имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон дар сархати воситаҳои ахбори оммаи бо нуфузи ҷаҳонӣ қарор дошт. Раванди ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ки дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе дар сатҳи баланд сурат гирифт, тавассути якчанд шабакаҳои телевизионӣ бо нуфузи давлатҳои Осиё ва ҷаҳон инъикос гардид ки ҳар яки онҳо дар робита ба баргузории саммити сатҳи минтақавӣ назари гуногун доштанд. Тафсилоти бештари мавзӯъ дар таҳияи Нуриддини Қурбон. саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё рӯзҳои 14 ва 15 июн дар шаҳри Душанбе намояндагони зиёда аз 30 давлати дунё ва созмонҳои бонуфузи минтақавию байналмилалиро ба ҳам овард. ҷараёни баргузории саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё тариқи шабакаҳои телевизион ва радиои ҷумҳурии Тоҷикистон мустақиман пахш гардид ки шаҳрвандони дохил ва хориҷи мамлакат тавонистанд ин чорабинии муҳими сатҳи баландро саривақт тамошо намоянд. рафти баргузории саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиёро 650 нафар намояндагони воситаҳои ахбори оммаи дохил ва хориҷ аз ҷумла хабарнигорони рӯзномаву
روزنامه و مجله ها، رادیو ها، تلویزیون ها و اگنتی های اطلاعاتی از کشورهای تاجیکستان، چین، کانادا، بحرین، امارات متحده عرب، افغانستان، ایران، کامبوجا، ترکیه، هندوستان، بلاروس، ازبکستان، قزاقستان، آذربایجان، ویتنام، پاکستان، بنگلادش، لبنان، شریلانکا، قرقیزستان، روسیه، عراق و غیره انعکاس نمودند. هیئت بیش از 100 نفره خبرنگاران کشورهای خارجی که برای انعکاس سمیت پنجم مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا به شهر دوشنبه آمده بودند، از مکانهای تماشاباب و باغ‌های فرهنگی فراغتی پایتخت بازدید به عمل آوردند. گزارش خبرنگاران ما. زیاده از 650 نفر نماینده وسایط اخبار عامه کشورهای گوناگون جهان، خبرنگاران و کارمندان تکنیکی روزنامه و مجله‌ها، رادیوها، تلویزیون‌ها و اگنتی‌های اطلاعاتی از کشورهای تاجیکستان، چین، کانادا، بحرین، امارات متحده عرب، افغانستان، ایران، کامبوجا، ترکیه، هندوستان، بلاروس، ازبکستان، قزاقستان، آذربایجان، ویتنام، پاکستان، بنگلادش، لبنان، شریلانکا، قرقیزستان، روسیه، عراق و اگنتی‌های اطلاعاتی یوراسیا، اسوسییتد پرس، الجزیره، BBC، ریترز، شرکت رادیو تلویزیونی بین دولتی میر، اینترفاکس، اینفوشوس که برای انعکاس جریان کار همایش پنجم مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا در شهر دوشنبه قرار دارند، از کاخ نوروز که مکان اساسی برگزاری همایش سطحی بلند می باشد بازدید به عمل آوردند. Станислав Баграмов, политический обозреватель телеканала «Узбекистан-24». Действительно, произошли большие изменения, то есть это и благоустройство, это и новые здания, это все украшено, как всегда, на высшем уровне. Такая обстановка, она создает основу для развития диалога, который в эти дни состоится также на высшем уровне здесь, в Душанбе. Сам саммит, он действительно направлен на решение многих проблем в регионе, на конструктивный диалог между лидерами. И мы непосредственно ожидаем прибытия глав государств, в том числе участие примет наш президент Республики Узбекистан Шавкат Мирзиёев. Все это, оно нацелено на дальнейший диалог во имя интересов наших стран и народов. یادآور می‌شویم که در آشیانه‌های یکم و دوم قسم چپ کاخ نوروز مرکز مطبوعاتی تشکیل کرده شده با 350 کامپیوتر معاصر مجهز گردانیده شده است. Анна Бажайкина, корреспондент телеканала «Мир». Я впервые в Душанбе, в Таджикистане вообще. Ну, здесь, конечно, очень красиво. Я думаю, что постарались наверняка и к саммиту все украсить. Вот. Ну, вот то, что мы увидели, пока нам все очень нравится. Конечно, у вас очень тепло. Хорошо, что в Москве пока сейчас тоже такая же примерно погода, поэтому нам было, в принципе, ну, так, легко адаптироваться под ваш климат. Слушайте, ну вы такой гостеприимный, такой добродушный народ. Мне кажется, что у вас все получится. И если туристы приедут, они убедятся, что вот очень здорово ездить в Таджикистан. Меня что удивило, мы сегодня вот проснулись, вышли из отеля, и я смотрю, дерево все усыпано абрикосами. В Москве же, конечно, такого нет, а здесь это так здорово. باید قید نمود که جهت دسترسی نمایندگان وسایط اخبار عامه داخل و خارج به مواد همایش در مرکز مطبوعات در کاخ نوروز، دو مانیتور کلان برای پخش مستقیم رفت چهاربینی و آواز اصل جلسه نصب شده، اینچنین دستگاه ترجمه سینخرونی با زبانهای روسی، انگلیسی و خطایی تامین گردیده است. نزدیک به 700 نفر نمایندگان وسایط اخبار عامه کشورهای گوناگون جهان در شهر دوشنبه سمیت پنجم مشورت همکاری تدبیرهای باوری را انعکاس می‌نمایند. یعنی این شب و روزها تاجیکستان و شهر دوشنبه در مرکز توجه عالمیان قرار دارد و پایتخت مملکت در این روزها سزاوار همه گونه توجه است و سیمایش را به کلی دیگرگون کرده است. در ادامه سیاحت مطبوعاتی، نمایندگان وسایط اخبار عامه کشورهای گوناگون دنیا به باغ رودکی و باغ کروش کبیر تشریف آوردند. هیئت
фаъолияти рӯзноманигорини васоити ахбори оммаи хориҷи мамлакатро рушди муосири шаҳри Душанбе писанд омад ва онҳо омодагии пойтахти Тоҷикистонро ба саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ тадбирҳои боварӣ дар Осиё бесобиқа унвон карданд. Хуршедаи Наҷмиддин, Бобуали Тағозода барои барномаи ахбор аз шаҳри Душанбе. ҳамчунин намояндагони ҳайъатҳои иштирокчии саммити панҷуми сарони давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё пеш аз баргузорабини ин чорабинии сатҳи баланд аз намоишфурӯши маҳсулоти ҳунарҳои миллии мардуми тоҷик ки дар боғи Куруши Кабир доир гардид дидан намуданд. намоишфурӯши маҳсулоти ҳунарҳои мардумӣ дар доираи баргузории саммити панҷуми сарони давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё доир гардида дар он намунаи маҳсули эҷод ва ҳунари ҳунармандони вилоятҳои Хатлону Суғд, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои мамлакат пешниҳоди меҳмонон ва иштирокчиёни саммит гардонида шуд. Дар намоиш меҳмонон бо рағбати беандоза ва завқи баланд ба санъати амалии дастӣ, махсусан ҳунари армуғонсозӣ, заргарӣ, наққошӣ, ресандагӣ, зардӯзӣ, чӯбтарошӣ ва кулолгарӣ таваҷҷӯҳи хоса намуданд. Очень красиво. намояндагони иштирокчии саммити панҷуми сарони давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё аз пешрафту созандагиҳои назараси ҷумҳурии Тоҷикистон, сиёсати муваффақона ва иқдому ташаббусҳои башардӯстонаи роҳбарияти олии ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба хотири ҳаёти осудаи аҳли сайёра равона гардидааст, изҳори андеша карда иқлим ва табиати Тоҷикистони соҳибистиқлолро мафтункунанда арзёбӣ карданд. ман Шузою, хабарнигори агентии иттилоотии Синхуаи ҷумҳурии мардумии Чин. 3 рӯз мешавад ки дар Душанбе ҳастем. Истиқболи гарм, самимии сокинон, меҳмондории мардум ва зебогии шаҳри Душанберо дида мафтун шудем. Сохтмони биноҳои нави баландошона, фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ, бунёди роҳҳои ҷавобгӯ ба меъёрҳои замонавӣ ва ҳамкориҳои ин кишварро бо давлатҳои минтақа ва ҷаҳон дида, гуфтан мумкин аст ки Тоҷикистон ба як нуқтаи муҳими пайвасти кишварҳои Осиё табдил хоҳад ёфт. Ман Конеҷес аз ҷумҳурии федеративии Олмон ташриф овардем ва ин бори нахуст нест ки ман ба Тоҷикистон меоям, чун пештар дар шаҳри Хуҷанд ва дигар гӯшаҳои Тоҷикистон низ будем ва ин маротибаи сеюм мешавад ки меҳмони Душанбе шаҳр ҳастем. Гуфта метавонам ки бо фарҳангу маданият ва меҳмоннавозии тоҷикон аз наздик шинос шудам. Хусусан мардум дар ҳама ҷо омодаанд ки аз таҳти дил шуморо роҳнамоӣ кунанд. мо ҳар ҷо ки будем озодона сайру саёҳат доштем. ҳамчунин дар раванди намоиш ба рангорангии нақшу нигорҳои ҷолиб ва сифату шаклҳои нави атласу адрасбофӣ ки аз таъриху фарҳанги қадимаи халқи тамаддунофари тоҷик гувоҳӣ медиҳад баҳои баланд дода шуд. меҳмонон зикр намуданд ки пешниҳод кардани ҳунарҳои миллии мардуми тоҷик дар доираи баргузории саммити панҷуми сарони давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё муаррифгари ҳунарҳои миллӣ ва маҳсули санъати дастии халқӣ буда аз он шаҳодат дод ки воқеан ҳунарҳои халқӣ рукни асосӣ ва муҳими фарҳангу тамаддуни миллати тоҷик мебошад. тамошобинони муҳтарам, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом расид. хайр, саломату сарбаланд бошед.